Эрлинг Холланд монанди Лионел Месси рекорди олиеро дар Лигаи Чемпионҳо ба қайд гирифт. Барои ҳамлагари ҷавон ва таланти хуби норвегиягии Манчестер Сити ин аллакай кори таърихӣ аст. Мутаассифона Пеп Гвардиола Холландро дар дақиқаи 63-ими бозӣ бо Лейпциг иваз кард. Ин имкони хуб барои то абад номашро дар мусобиқа навиштан буд. Мо шубҳае надорем ки Холланд аз ин ҳам натиҷаҳои баландро дар оянда нишон медиҳад. Фақат ки ҳамин роҳи дурустро ҳам дар майдон ва ҳам берун аз он пеш гирад. Навору хабарҳо оиди Холланд ҳама ҷо ҷолиб ба назар мерасад. Имрӯз бошад боз як ҷузъиёти муҳимеро маҳз дар ҳамин мавзӯъ мефаҳмед. Дӯстдухтари Холланд маълум шуд. Ин хабари шокӣ буд, зеро то ин дам гуфта мешуд ки Холланд танҳо ба карьераи футболиаш диққат медиҳад. Вақтро зиёд намегирему наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Эрлинг Холланд бо машҳур шудан дили ҳазорҳо мухлиси худро ба худ бурд. Ин ҷалбкориҳои ӯ ҳанӯз аз давраи Дортмунд дар наворе бо мураббии фитнесаш оғоз шуда буд. Он навори машқи Холландро бо мураббияш тақрибан 4 миллион нафар тамошо карданд. Холландро ҳамчунин бо Элика Шмидт наздик медонистанд. Мураббии дигари ӯ аз Дортмунд буд ки дар натиҷаҳои Эрлинг саҳмгузор аст. Холланд шояд аз ин мураббии худ низ дарсҳои лозимаро ба худ гирифта бошад. Як навори ҷолибе дар интернет мисли вирус гашта буд ки онро ба Холланд шабеҳ додан мумкин аст. худи Эрлинг қайд карда буд ки ӯ 5 дӯстдухтар дораду бо ҳамаашон якҷо аст. ман бо ҳар тӯпе ки хетрик мекунам ҳамроҳ мехӯбам. Бо онҳо худамро роҳат ҳис мекунам. Онҳо дӯстдухтари ман мебошанд. Ҳанӯз чанд сол пеш қайд карда буд Холланд. ҳайронем ки дӯстдухтари Холланд ба ин гуна хабарҳо чӣ хел реаксия медода бошад. Шояд ӯ низ ба ғазаб ояд. бо мурури замон расонаҳо Холландро ба қавле бабник мебароранд, вале онҳо иштибоҳ карданду Холланд худро ҳамчун профессионал нишон дода Криштиану Роналдуи ҷадид шуда буд. Агар сухан дар бораи сахтгирӣ равад, Холланд режими худро бе вайронкунӣ риоя мекунад. Менталитеташ ба идолаш монандӣ дорад. ҳар рӯз кӯшиш мекунад ки чизи навро имтиҳон кунад. дар бобати интихоби ҷуфти ҳаёташ ӯ нақшаи махсус дорад ва онро бо падараш мувофиқа карда буд. чӣ хеле ки маълум аст, Холланд ба ҳиссиёташ иҷоза надод ки диққаташро аз футбол дур кунад. интихоби дӯстдухтари Холланд ин Изабел Йоханссон мебошад. ӯ дӯсти деринаи Холланд аз шаҳри Брайн аст. маҳз ҳамон дастаи Брайн буд ки Холланд ба корномаи худ оғоз бахшида буд. Изабел ҳам футболбоз аст ва ҳоло 18 сол дошта дар дастаи Кореяи маҳаллашон бозӣ мекунад. баъди ин гапу чап шояд ӯ низ ба Манчестер гузариш кунаду ба дастаи занона шомил шавад. Эрлинг ба ӯ тағагӣ мекунад. тӯли муддати дароз Ромео ва Ҷулиетаи навори мо дӯст буданд. муносибати онҳо баъди замоне дигар шудан гирифту онҳо якҷо шуданд. ин ҳикояи пинҳонии онҳо вақти зиёд аст ки ҳақиқат дорад. ҳатто аз замони Дортмунд. ҳамон вақт Холланд ба Изабел нияташро гуфта буд, вале рӯзҳои аввал барояшон хуб сипарӣ намешуд. Изабел норозӣ буд ки Холланд вақти кам ба ӯ равона мекунад. рӯзе ӯ ба ман интихоб байни ӯ ва футбол гузошт. ман пазмони ӯ мешавам. айни ҳол бошад, онҳо давраи романтикии худро сипарӣ доранд. ин хабарро дӯстони наздики Холланд тасдиқ карданд ки бачау ших шудай. рӯзноманигорон хабар надоштанд ки бо кӣ ӯ муносибат дорад. аниқтараш то моҳи ноябр дар дилхушии Холланд дар Марбелаи Испания. Холланд дар он ҷо хонаи калоне дорад ва дар вақти ҷоми ҷаҳон ба истироҳат рафт. ҳамон ҷо ҳам ҳақиқат ошкор шуду ин акси аввалини ҷуфтиашон дар сомонаҳо гашт. ана инаш бошад ҳамон Изабелаи мегуфтагиамон. Холланд хуб медонад ки чӣ ва киро интихоб кунад. Изабелла махфӣ будани муносибаташонро тарафдорӣ мекунад ва дар Инстаграм акси якҷояашонро намегузоранду ӯ саҳифаашро баста гузоштааст. аз машҳуршавӣ хушаш намеояд ва танҳо 1000 обуначӣ дорад. зани хуб канори викинге ки аз сару садоҳо дурӣ меҷӯяд. ҳарчанд аз омад дурӣ меҷӯянд, вале аксгираки рӯзноманигорон онҳоро дар маъракаҳои Манчестер нишон медиҳанд ки Изабелла аз ин чиз ба назар хушҳол нест. Холланд медонад ки дар интихобаш иштибоҳ накардааст. ӯро ҳамчун лидери дастааш дӯстдорӣ ва пуштибонӣ мекунанд. дар ҳар ҳолат дастгираш ҳастанд. Изабелла медонад ки корнома барои Холланд чӣ қадар муҳим аст ва эҳтиром ба кори ӯ ҷузъи муҳим дар байни онҳо шудааст.
албатта ки таъсири ӯ барои Холланд мусбӣ аст ва ҳунараш дар майдон бозам зеботар гаштааст. Бо ин гуна дастгирии Холланд худро боз рушд медиҳаду дар роҳи дуруст қарор дорад. Ба саёҳати бузурги футболии Холланд Изабел кӯмак мекунад. Мо 5 голи зебои Холландро дар Лигаи Чемпионҳо муқобили Лейпсиг дидем ки ҳарду ҷониб аз ин натиҷа ҷашни хубе гирифтанд. Ногуфта намонад ки ҳикояи ишқии Холланд ва Изабел ба қиссаи Месси ва Антонелла шабоҳӣ дорад. Агар навор ба шумо писанд омада бошад, барои заҳмати мо лайки худро дареғ надоред. Ба ҳамин тамом, то наворҳои баъдӣ, хайр дӯстон.